салом алайкум дӯстони азизи ман, иншолло ки созен хубен. Мо ҳам шукри худо созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умедворам ки та шумо маъқул мешава. Дастгириҳотонро фаромӯш накунед. Беҳтаринои ман. Навори имрӯза ай раҳ сар мешава духтаро. Мо ашан рафтем. Чӣ хеле ки шумо медонед, ман духобка надоштум. Духобка харӣ рафтем. Бо шумо да камтарак навор кардам. Адами хе духтаро ман чанд қадар фикр кардам бихарам нахарам духобка барои ки мо тоҷикистон мерем тобистонида. Барои он қадар ида мо дар кор нестем. Мо дар оҷа духобка ҳамаи чиро дорем. бори зиёдтӣ фикр кардам бо гуфтам мехай намешава. Як фатират мефора, ман шакару хӯрм хӯрдам, як самбусат мефора, як тортат мефора. То рафтан мо намехарем. Гап дар пулш набуд. Пулш 5,500 акаю, но бори зиёдтии мақсад барои он қа фикр кардем. Адами хе духтаро хай ахир харидем ҷада як фикс прайси дига даромадем духтаро. Фикс прайс пеш хонамона иҷараму, но дигариш даромадем. Шумо да навор кардам беҳад талилкакои хушрӯ, аҷоибот, фасон, ранги ҳарвақта. Наздикият он да фикс прайс боша, бирен харидорӣ кунен. Беҳад чизакои хушрӯ бо чизакои навинка омадагиай. Адами хе беҳтаринои ман як ду чиз гирифтам, оли дар хона да шумо нишон додагиям. Тамошо кунен. Касе ки каналу медроя, агар маъқул шид ҳатман подписатсия кунед. Агар маъқул нашид ҳичи гап не. хоҳиш мекунам гапҳои бад нанависонен, дуои бад накунен, барое ки чӣ дар кораи мо ягон кори бад накардам ки шумо гапҳои безеб нависонен. Ва боз ман дар хонаи худамам, дар хонаи ҳеҷ кас нестам. иҷа духтаро инам хеле чизако шумо да навор кардам. Шкатулкаро пурсидем чанд сумма якҷо. Ай фикс прайс духтаро 299 рубл, 300 рубл бигем. духтарои хушрӯи ман иҷа шумо да бо ширкати Атомира тавсия метиҳем ки анами хоҳари беҳтарини ман кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. духтаро ман чӣ ба шумо да ҳар рӯз ширкати Атомира тавсия метиҳем? барое ки беҳтарин компания, расходи зиёд надорад, бисёр харид намекунед духтаро. шумо дар як сол 2 бор харид мекунед тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли урусӣ, дар 200 сомони тоҷикӣ харид мекунед тамом. бал ҷамъ намекунед, балотон намесӯзад духтаро. шуморо ҳеҷ кам маҷбур намекунад ки ягон чӣ бихарен. фақат 200 сомон қад метавонед аъзои ҳамин компания шавед. ва боз хубиш дар чие ки шумо бисёр одам намекавед. 2 дона одам дар тактон регистратсия мекунед. шумо дар як моҳ 2 бор маош мегиред духтаро. ҳамин хел одами шумо 2 одам акад, ҳамин хел командатон калон мешавад, маошотон бисёр шидан мегирад духтаро. фикр кардан бас духтаро. касе ки кор кардан мехоҳад ва то ҳол регистратсия шидагӣ нестай, хоҳари беҳтарини мада бинависонед. кора да шумо мефаҳмонад ва то ба по хестантона ёрдам мекунад. ширкати Атомида кадомит кор кардан намехоҳед? барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои одам рӯша сафед кардан, барои ҳамаи чӣ дору мағз дорад духтаро. агар кор карданам нахоҳед, рақамҳои болои экран бинависонед, заказ кунед. хоҳари ман ба шуморо роӣ мекунад. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. ва боз хемохемо мепурсен ки барои чие? хемохем барои фарзанддоршавӣ. чанд та занако фарзанддор шудагианд. шумо ҳам метавонед ки истифода баред ба хости Аллоҳи меҳрубон ва дорои шифофармои Атомӣ фарзанддор шавед. касе канали ман меравад салом расонед, беҳад хурсанд мешам. духтарои хушрӯи ман, мо ай харид омадем. ашан рафтему, фикс прайс рафтем. инам хали духобка гирифтем духтаро. 38 литрай. яҳоиш кунад нишон метам. давир манам мераса. духтаро ира времени гирифтем. ҳозир гӯй мекунам. майдакай нормальная барои мора, барое ки мо 3 касакем духтаро. вақте ки хонамона ремонт кунем, аю калоно мегирем барои кухни гарнитур мегирем халио. агар ки бирем мақсад ирам намешава ки мо барем қатъан. барои он қадар бигирем нагирем кадем бо инами як питсат мефора, як самбуса ҳакат мефора. бо хай гирифтем, ага не я 2-3 моҳи дига мондай намегирифтем ам мешиду. хай 5000 да мешава. худоро шукр.
одамое ки катагапӣ мекунанд меган хеле гирифтию хеле ман вода гуфтаниём ки духтаро мо нав чӣ меган мо ҷавон ба тоҷикӣ чӣ хеле меган мо навхонаем бигем мо оли ҷавоне мо ёше ман нав 23 солаем шавҳари ман 27 сола ҳай 28 сола ҳай бигем бароям қадар идумби чиза бигирим агарам ки ҳар рӯз чӣ кунӣ зиндагӣ созам накунӣ бароям қадар ҳамаи чӣ оста оста мешава ма ам духтаракода гуфтанем ки дар зиндагӣ ба сабр бошем худованд шуморо соҳиби ҳамаи чӣ мекунад мекушоем ша гуфт ёсамин тарик нем пиё бикушоша ман наметавонам ша мекушодаш метавонам чизиш када наметавонам лучи када наметавонам хай духтаро насиб мумкина дар рӯзои хуб истифода барем тоҷикистон ки рафтем бо чӣ мекунам я он каса метумша як мефурӯшумша ира хай баъд бо мегум да канал намехе духтаро нам хали духобка ки обычный як харидем 5000 чанд сумда 500 чанд сумда гидош инам яка харидем духтаро не телефон нест телефон вообще инам яка гирифтем хайр мешава бо шумо дар комментария бинависонем ку чӣ хела як талис дорад духтаро давай берисам будо бо ма гуфтам ай наздик бино аяшан харидем хай худо насиб монкунаву рӯзои нарса истифода барем тазака торт форд мепазам шумода нишон метам апа торт ка гуфтани на салом намезая пота не поя хош молодец не чек духтарои ҷайф экспресс ба юсамиҷонай хеле охира гирифтам беҳад хушроак маъқул мешид хеле гирифтам ша теда маъқул чи духтарҷон ту бефарашида имрӯз духтаро барои зуулагирира ятам хеле коса гирифтам 200 чанд сум беҳад калонаки хушроак ин косачара қариб ранги косачаи хумонай ба юсамиҷона гирифтам инҷа духтаро бестикардам гирифтам не хеле чизако гирифтам духтаро не хеле венчик гирифтам венчикам шикаста буд хеле кавлез гирифтам кафгир дега ба чӣ намекофта ба чизи оҳанӣ намекофта майдоска хеле чизако гирифтам духтаро даиҷа як контейнерча гирифтам шавҳарам да овқот мебарад заколка гирифтам ба ёсамина иша ба хуна иша ба ёсамина ин қанд беҳад ба маззаи яъне қанд гирифтам семечка гирифтам духтаро ёсамина кирешки гирифтам ятана хеле полотенцаи мулоимак барои даст қоқкунӣ пешқоқкунӣ хеле гирифтам духтаро ба ёсамина ручка гирифтам разноцветный хайнам хеле чизако духтаро щёчка
ранги хеле гирифтум бача. Пластик духтароинам хеле чизако гирифтум. Мусорный пакет. 1427 рубл шид духтаро. Классным хеле чизако духтаро хушруйма. беҳтаринои майҷа мехоҳам ки як-ду саволактонда ҷавоб бутум. бисёритон фикр кардем ки Ёсаминҷон нав садик рафта якум бор духтаро нея Ёсамин 2 сола ки садик мерава азбаски биниша гӯшти зиёдӣ дошт оператсия кунӣ рафтем 3-4 моҳ ҷавобиш гирифтем садик нарафта буд холаҷонош иҷода духтаро ма духобкаи навда питса пухтум хашмода бо камтарак навор кардам ака пухту пас кунӣ сарши духтаро барое ки ман беҳад ҳарчи як пухтана нағз мебинам чӣ хеле ки шумо медонед ман калбаса 1 солае ки калбаса сосиска амхали чизо тамоман намехӯрам барои он қадар питсара фақат помидор болгарӣ сир кетчуп майонез кардам тамом духтаро дигар ягон чизи зиёдӣ накардам хеле тайёр шид духтаро тункакай шакл қавса кардам ранги магазин ҷаш тук-тук хушрӯй дидем маҷош пухтаги иҷада бошад духтаро мак фатир тайёр кардастам қоқ фатир тайёр кардастам ман шакаровӣ ба қоқ фатира беҳад дӯст медорам ба қалама фатирам бисёр тайёр мекунам не ки бо ба қоқ фатира бисёр нағз мебинам духтаро ин хел ови ширгармак намак и қарак руған баъд ор духтаро и қаруғана медозем қатъи ов мехелем баъд камтарак руғани дигара бо гардхелворӣ хеле бо қатъи ор аралаш мекунем духтаро чӣ хеле ки нишон додам ҳам хеле тайёр кунем шояд ки шумодан маъқул мешава касе метавона мошаллоҳ касе ки наметавона тамошо мекуна ёд мегира хамирак ма кардам духтаро намахел мондумаш камтарак истод баъдан ростиш кардам духтаро бахш чой ма бо савол метен ки чӣ ба худа тоқаи духтарта садик мебарӣ барое ки духтаро хушрӯйма Ёсамин да хона зиқ мешава ман одами калону мисол ман зиқ намешавам мехезам корома мекунам уборка мекунам авқот мекунам либос мешӯм мисол рӯз бегаҳ мешава ҳами қатъи намоз мехонам қуръон мехонам вақти холигим да хеле рӯзум мегзара ав кӯдакай иқа телевизор тамошо мекуна иқа бозӣ мекуна худаш тоқа се равно зиқ мешава да хона беҳад хароб мешава намехӯра ҳичи да садикам агар ки нахӯрам камам бихӯра не ки қатъи кӯдако бозӣ мекуна бо ягончи ай хона да созае ки мехӯра духтаро хурсанд мешава барои ҳамин қадар тоқаам бошум кӯдакма садик дамондам ҷада духтаро ман шакаро тайёр кардам чӣ хеле ки шумо медонед подписчикои ман ай ҳама да авқоти дӯстдоштаи ман шакаровай оталаҳай тупакашак гӯшти тупа хеле чизакоша реза кардам фатирак ман мондум да духобка ака гуфти шавҳарам ки шакаро кунӣ сар шид мо ҳардумон беҳад нағз мебинем баъд аямун рӯзе ки мо отраве чидагием аямун рӯзае ки мо гӯштбирён амхале гӯшт дар назари ман шум шидагиай хеле бад шидагиай гӯшта намефорам нахӯрдам аямун рӯзае вапше гӯшт чӣ хел буд аввал тез қайла мекардам гӯштбирёна нағз медидам тайёр мекардам аҳози дӯст намедорам тамоман намефорам даже дар авқот будозам хай шавҳар мега ки будоз мега ягонта будоз мега нахӯремша маззаш мебуроя мега анам хеле духтаро иҷода ма чизако ма реза кардам помидор пиёз зелен ма баъд ба қаша гирифтам қаша ба пиёла анам хеле чикидам бигем мо шакарова ма ҳар хел тайёр мекунам хай ҳар одам ҳар хел тайёр мекуна бо ма бисёртар ба анами тарз тайёр мекунам ба анами тарз дӯст медорам асосан шакаровда чака намедозанд духтаро одамои пеш намедохтанд аммо ба чакаша дӯст медорам барои он қадар чака медозем инам хеле шумоам тайёр кунед ҳамроҳи фарзандотон нӯшиҷон кунед ҳарчанд ки фарзанди ман намехӯра хай мо қатъи дадааш хӯрдем баъд боз савол додаем ки чӣ ба духтарта чипсиву кирешкиву ҳам хеле чизои химикат метии
духтарои хушрӯи ман, холаҷонакҳои духтарам, раҳмат барои меҳрубонитон, барои ғамхоритон. Неки охир духтари ман намехӯрад, нами авқот павқот ягон чӣ ки намехӯрад, баъд дили ман месӯзад, ман зиқ мешам, чизе ки бигӯям мехармуша, ба анами хотир мехармуша, ки намехӯрад. Охир ҳамха маҷбурш мекунам, ҷош меяд ҷангш мекунам, бо ба хубӣ ба чизе намехӯрад. Охир ягон намуд авқота намехӯрад. Чизеро ки дӯст медорам, ман тайёрш мекунам. Мисол не ки намехӯрад, мепурсимша ту чӣ мехӯрӣ, бегаи чӣ тайёр кунам. Дадаш адел намепурсим, уро адел на, ҳеҷ намехӯрам, ҳеҷ тайёр накунам. Авқот мекунем, и қарака шумо дидагием налаганчаша, и қарак мехӯрад, уро чӣ бихӯрӣ, чӣ нахӯрӣ. Ба ҳамин хотир мехармуша, иҷа эса кӯшиш мекунам, ки нахармуша. Иҷа духтаро шакарова ки ман тайёр шид, бениҳоят болаззатак омад. Болош да чизи салати мондагиро рехтаму баъд қаламфуртак мондам. Духтаро шуморам тайёр кунен, бихӯрен. Духтарои хушрӯи ман, ҳаматонро дӯст медорам. Ҳаматон дар раҳмати Аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро дӯст медорем. ҳамаи шуморо ман аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Подписчикои меҳрубони ман, беҳад инсонои хубен ҳамат. ҳар моҳ ятаи мегирӣ охи, а? Гилма бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. Ҳози язнатон гуфт ки фуромадам, гилак омада тӯҳфа кард. Беҳад гили хушрӯ, раҳмати калон. Шаҳбатчаам на мо ки ҷое рафтестем кагулка бисамим да садикай гилак ма бинен чӣ хел хушрӯакай. Ҳамияташам як гилак охи, саташам ҳам як гилак охи, ҳамаш якай охи, а? Ҳамра бигӯ. Яки тахда бо ай гилдакали. Аз натониям нарушени када буд. Ягон нарушени накардам. Я нарушени када буд, ман хафа шуда будам. Бигӯ охи. Чӣ мегӯям нарушени накардам? Изо мекаша хаяка. Ай нарушени када гишт. Хай қай набуд ака. Қай набуд? Чӣ набуд? Туйд медасамаси. ма 2 та майка додум, 3 та майка ки ҷо кади бачам? Чӣ бада отор монди? Хай ҳеҷ гап не бачам. Хай бигӯ холаҷонота. Мерем хона.